салом алейкум тамошобинони азиз, сазе нағзен саломати хубай пеш фаришта омадагием ҳами қанавинкои хушро вардагиай бозори Корвон тарафи тилобозор наҳум дарвоза шашу магазин яди магазинои шишагӣ мешава Мелик шоп нигоҳ кунед навинкоша аҷоибот навинкои хушро духтарако марамат чизера ки мисол омада хто наметонед харидорӣ карда доставка мекунанд тона рақамашон ҳаст дар экран. Ассалом ана духтарако ҳозир якта ба якта борои навинкара нишон метем. Аввалан ана модели тананги хичона биненда чихе хушручай ҳам материалш фасонай ҳам расветкои хушру дорада. Нархаш чанд майра? Материалш лакоста. духтаро 250 сомонай барои шумо 200 сомон диден хушрӯ астай ки ҳам материалш ҳам фасонш то 56 размер ҳастай. ина марамат биёен бо хутон айпеш бинен чӣ хеле гуфтум омада натонен рақамашон ҳаст нависен даррав шумода доставка мекунанд хушрӯи бадай духтаро пушаймон намешен. ин расветкора бинен охи ҳама расветка ҳаст чӣ расветкаи дар корайтона ҳаст ба чӣ хеле гуфтум размеро то 56 ҳаст. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бо шумо ҳастам директор компания Фиберлик Шаҳло Халилова. ҳар яки шумона духтаро ба кор даъват мекунам. ана михал зарфатуҳои калон ба соҳиб шудана ҳар якатон ба ёрдам мекунам. тарзи корра нишон медиҳам духтаро. обучение регистратсия аз тарафи ман бепул аст барои шумо. манам 2 сол пеш ана михал хонашин будам. муҳтоҷи ана михал зарфатуҳои калон будам. ман хостам мана аллои меҳрубон ба ман насиб гардон. шумо ҳам метавонитон дар хона нишаста бо баробари кӯдак калонкунӣ бо баробари кори хона ана михал пулои калон кор карда метавонитон. ҳар яки шумо дар ватсапи худам интизор тарзи ана михал пулҳои калона кор кардана ман ба шумо бепул меомӯзонам духтаракои хушрӯ. марҳамат нависитон ҳар яктона интизорам. ба ҳазур размеротона пайдо мекунед духтарако мана аҷоиб фасонча база баринам пушен хушрӯваи хча холиам мепушен духтаро мана аҷоиб фасонак. ина диден асенёш омадай стилиш хушрӯвай духтарако. нархошон чанд сомон? 220 сомон. ина духтаро аз инам дар кор бошатона ҳатман пеши фаришта биёен. ҳам размер ҳам расветка ҳастай. арганзора диден духтарако 230 сомон шудагиай духтаро марамат успет кунен ҳамаш турки якум сорт фасон 230 сомони. ина иша ишда фасонай иша ишда фасонай боварӣ дорум бо махкултон мешава. ина расветкоша моделоша бинен расветкоша бинен охи духтаро чиқа хушрӯвай мана размеро чӣ хелай? то 54-56 мешава тақрибан. бо биёин ина биненда духтаро чихе фасончаян ҳамаи ҳамино аксияшдагиан мана ҳамаш аксияшид иқаи хушрӯвай духтарако нигоҳ кунен боз модели новинка материалш маечняя маечни сахтаки оригинал шай духтаро ғавсак шай марамат фасонша биненохи чихе зебанда. и чанд пулай? духтарако аҷоибот новинкаи фасон 220 сомон 220 сомон беҳад хушрӯ. ина каседа дар корай размеро чӣ хелай? 86 то 56 ҳаста. ина оз бо танаи модель да биненда гили евростилшам ҳаста. ина тигрёвкошам ҳастай беҳад хушрӯчаан диден форамай баданда духтарако марамат ҳичи намешава. и маечниё шушта мепушен. ина кадом намудаш дар корай метавонед фаришта да нависен ё ки биёен айпеш хутон бинен духтаро. ина тигршам ҳаст гарошкашам ҳаст марамат кадом гиле дар корайтона метавонед омада айпеш бинед ё ки нависен шона
دستافکتون کنن دستافکت در رو دستافکتون میکنن نگاه کنین خشروگیشه عجیب فسان سرنجکاشون اتمیت کردگیم دخترها بدروین تماشا کنین قای خالات خشروای دخترها کو نگاه کنین عجیبات فسانک اوریجینال شایا فرشته من اوریجینال شو وردگی کاچستوشتا گاب نیست اکثر رفتسته این 300 سم کم نبود هازی اکثر رفتسته 250 سومونه دیگه مدلش هم هست دیگه فسانوش هم میتوانند که از اینایی هم درخواست کنن رزمیراشون از همی 44 تا 58 های 44 تا 58 رزمیر هست بیاین بختون های پیش بینین اینا از دیگه فسانش هم بینین ده دخترو اینا تا 60 این مدل تا 60 بوده دخترو بعد تیگر مودش دیگه چی خیلی گفتم اینا نگاه کننده اینا نگاه کنن اینا دیگه فسان شاید دیدین عجیب خوشرو اینش بود دیگر فسانش خلاص ایمی تیگر چند مدل اومدگی های ماتریالش بامبوک های این ماتریالش شوشته میپوشن هیچ چی نمیشود دخترا مرمت سیزنش اومدگی های یگان جا رفتندم بینن چه خبریان چه خشروچه های نرخش 250 سومون نه تماشا بینایی را بینن خشروگیشه ای فسانای ای دخترکو روباشکا کرتا روباشکا اوریجینال کرتا روباشکا ماتریالش فسان اینا نگاه کنین ایره علاقه شما میتوانید سیزن دا پوشن با گلوش هم خشروه ایشایش دا فسان ایشایش دا فسان تیگروش بینن تیگروش دو نموده یا ایره او چند نمود بوده دخترها نگاه کنین نرخشان 280 سومونه 280 سومون کردگن باور کنین همش فسانای بعدی ماتریال یا ماتریال هایی که شتا میپوشن هیچی نمیشوه نه آبده میدرویه نه رنگش دیگه میشوه خلاص بهترینه اینه این مدل تیگرش باشه با دیگر خیلی دیدین عجیب فسان اینه کدامش در کره میتوانین که فرشته ده نویسن یا که بیاین ای پیش بینین باوری دارو معقولتان میشوه اینه گلوش همه گلوی فسان همش یه استیل خلاص اومده ای پیش تماشا کنین رسوتکوش هم ماتریالش هم دوخچ هم تنه دا بینین آخه چه خوش رو میتوه منه 280 سومون رسوتکوی فسان تا 60 میشه و به فکرم اینو تا 60 رزمیر درست میگیره دخترکو با نگاه کننده چه خوش رو ایده می وقتی میپوشن جمع که فسانک استیل نمیتوه با میتوانین که ختون اومده ای پیش بینین اگر امکانیت اومده نداشته باشین فرشته را نویسین خودشون روانتون میکنن دستافکتون میکنن انا دخترکو این مدل بینن ایم نوینکای به حد مدل خوشروکای ماتریالش ویلویتی مولوی می فسون من هازی از این چند تا رسوتکا اومده نرخشون چند سمای 250 سومون فسونیش بینن هم قبول رسوتکاش خوشرو چند رزمیرشون چه خلای رزمیرشون بگیریم تا 58 میشه و تماشا بینا اینا همه رسوتکاش خوش رو دیدن این شایش دا فسانه نرخشون 250 اینا بودن پرداش اختراع فروخته بودیم 180 سومونه اینه پرادو 180 سومون ویلویتش باشه 250 سومونه من مرمت با هست اینچونین انا این مدل ایورا پرسیده بودن ای کم موندگی دخترکو که خوشروی هست که دخترو چند سمه 230 سومون پراده ماتریالش فسونه مرحمت انا کرتو عکسش دگیان دخترکو 150 سومون چند رسوتکایه اینه رسوتکاش دیدن کم موندگی همش همین یک دونگی موندگی دخترو 150 سومون کردن سپید کنین بیاین ای پیش تماشا کنین هست انا کرتوی فسون 300 سومون لیونوی تورецکی ای چند سمای ای تورецکی دخترکو 350 سومون شیدک انا بعد با هسته اینه کرتو اینه تورецکی کرتو دونه موند 250 سومون شد 400 سوم بود 250 سومون شدگی انا دوی کم پخش روی دختروز با تنه دم نشون میتیم ای چند تا رسوتکا داره نرخش چند سمای
اینا دیدن تنه دا بینن لاکوست материалش 230 сомон да метян чанд расветкаи фасони хушру марамат бо касе да дар корай биёен пешси фаришта духтарако اینا همین یک ماه دیگه سیزن دارن 250 сомон сар мешавад бисёр двойкое ки 350-400 будан ҳози акса шидагай арзон кардан инами 450 сомон буд 300 сомон шидагай котонай материалша аҷоиб хушру ина биёен бо бинен ина двойкора диден духтарако двойка интихобуш хеле зиёдай нависен бо сурат мепартоям ту набинен беҳтарин диден духтарако беҳад хушру духтаро нархҳои хуб اینا دیدن دخترا аксияи 50% 650 сомон буд ҳозир 300 сомони хеле нархи ягон ҷода нестай ина биёен касе да дар кора пеш фаришта биёен ёки нависенша доставкатон мекунам 650 будан 350 сомон диден арганзаи турки духтарако аксияда 350 сомон шудагай харид куна бур мекуна ё дона дона инами киртоо диден ҳамааш 500-600 сом буд 300 сомон ина ҳозир 300 сомона 300 сомон 500-600 сом будан ҳозир 300 сомон шидан платьёи фасони турецки марамат омада ай пеш тамошо кунен духтарако боварӣ дорум махқултон мешава анаи ва ё металлико духтарако аз ин металлико дута пайдо шида склад касе ки успед мекуна марамат 250 сомонай фасонакан инаи моделора бубинен иёра чанд каден ирам 250 сомон турецки 400 сомон инаи паплиноям турецкиян духтаро 150 сомон шида اینا دیدن دخترکو میتوانین با فرشته در نویسین معلوماتی بیشتر از فرشته پیدا کنید یا دونگیش موندگی ای چند سمیه 250 سومون айтаги кирта барои пӯшидан мегуфтан ичлик тахтаи тоза турецки 150 сомон хорошо ана диден духтарако борои фасон борои хушрӯ дора фаришта ки бо аксия кардагай ҳатман омада бо худтон тамошо кунен бинен касе ки омада наметонанд нависен худчон доставкатон мекунанд на баъдан двойкои хушрӯомадаи турецки ози якта ба якта ҳамаша нишон метиҳем нархҳошон аз 350 сомон сар меша духтаро то 600-650 сомон турецки оригинал ҷинсора диден хушрӯгиша марамад инамино ҳамаш туркияй ҳамаш моделҳои новинкаяй ай расветкош диди ҳам сиё доштаи ҳам бо бежви доштаи се расветка духтаро страничкашон отметить мекунам суратошон ҳастай ватсапшон ҳаст ватсапшон да нависен суратоша роӣ мекунанд биненда расветкоша ина диден ина миёям ҳамаш двойкои хушрӯ ина модели пӯшидагӣ хичона диден чихе фасон меиста ина ҳамаи ҳамино духтаро двойкои туркӣ мана и двойкара диден инаи двойкош ай подростковый размер сар мешидай марамад ози нишон метиҳем тамошо куненда боварӣ дорум махқултон мешава аҷоиб фасонак мана беҳад хушрӯчае ана баъдан ҳаст анаи модело ҷинсора диден духтаро чихе хушрӯай ҳам и моделиш новинкае ана нигоҳ кунен духтаро иш ҷинс инчунин дар ҷои фаришта анамха туничко ҳастай двойко ҳастай ҳамаш бори туркӣ ҳамаш новинка шумо нависен шона бо шумо да сурат мепартоянд тамошо кунен қай двойко хушрӯ духтарако нигоҳ кунен двойкои фасон овардагиай фаришта аксия карда барои подписчикони канали мо 300 сомон буд 250 сомон да метиҳам
курта духтаро баъзеи курташ метавонанд инoro отдельно бопӯшанд ира бо отдельно ба ягон чизи дига пӯшанд диден дар 300 сомон дар 250 сомон шумо ду чиз мегирен ҳам як плашовка ҳам як куртаи базовӣ марамат аз ин расветка ҳастай ҳозир ман нишон метим биненда духтарако мана танада бинен чихе хушручай хулас 250 сомон кадо меша мегирен 250 сомон базови куртоша ҳамаи чизо тонкати мепӯшен духтаро болопӯшои дига катиам ба ҳазур истифода мебарен мана инаи модела бинен бо иям хушрӯ аҷоиб фасон иёям ҳамихела нархошон 250 сомон шудагиай духтарако мана аҷоиб фасонак ҳама стилои турецки хушрӯ духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед новинкои фаришта аҷоиб фасонакан ино 350 сомонан барои шумо духтаро 250 сомонӣ марамад аксияи калон кати пешниҳод мекунанд ҳеҷчи намешавад сангошон сваровский оригинал модели барбария беҳад хушрӯ расветкоша бинен мана духтарако расветкошон бисёрай шумо нависем фаришта да суратҳои дигар расветкоша мепартоянд тона размеро ҳамаш ҳастай ина ба ҳазур метавонен интихоб кунен сурат партояндтона интихоб кунен дарав доставкатон мекунанд плашора диден духтаро ҳозир плашорам нишон метем бори турки аслан ҳамаш қариб турецкий баъд бо гуанҷӯшам ҳастай ҳозир бори гуанҷӯам нишон метем марамат хоҳишмандо як бор дигар такрор мекунем ҷои фаришта бозори корвонай тарафи тиллобозор 9 дарвоза 6 магазин ряди магазинҳои шишагӣ ина плашона биненда плаштон чанд сумай плашои бори гуанҷӯ оригинал борон намегзара 600 сомона ҳан яки 400 сомон ина 600 сомонара аксия кардагиян 400 сомон борон намегзарона астаркатияна расветка дорана бежви доран ино сиёҳ доран мана расветкош ҳастай духтарако ино турецки модели новинка духтаро нархшон чанд сумай вайра 300 сомон ина фасонира диден 300 сомон раҳмат духтарако диден аксияи беҳтарин рафтестай марҳамат фариштада нависен ёки биёен ай пеш тамошо кунен ина маникен будагиёра ҳозир иҷада бо дига моделшам ҳастай ам плашора ӯ моделшам биненда маҳқултон мешавад духтаро беҳаду моделшам хушрӯвай мана иқаиш бо хушрӯва иқа одам зебае ва турецки фасон нархаш чанд сумай дарози хушрӯ ина духтарако диден барои шумо 400 сомон 450 сума барои шумо 400 сомон рӯзои душанбе 2 рӯз пас ҳамаи размеро мебиёя баришмерко то 60 размер мебиёя марамат сиёшам ҳастай диден инаи фасон сиёшам ҳастай марамат пеши фаришта биёен бинен бороша ина марамат аз инам метавонед интихоб кунен бе капшонша нигоҳ кунен охе чихе хушрӯвай марҳамат хоҳишмандо ҳатман пеши фаришта биёен агар омада натонистен ҳамин нависен даррав доставкатон кунанд мана марҳамат магазини фариштада тез бори нав мебиёя ана тамошобинони азиз инчунин ҳастая намихе костюмои фасони хушрӯ аҷоиб бори новинка турецки нигоҳ кунен сваровский китфошон санг дора ҳамё то размери чандай размери S то XL мешада то размери бигирем 52 54 то 52 то 54 ҳаст лекин то охира тамошо кунен дига моделош размери калонам доранд ана нигоҳ кунен духтаро 500 сомона ҷинсовка аксия шидай 350 сомон марҳамат раҳмат диден духтарако аксия рафтестай успет кунен 350 сомонӣ мана
костюмой фасони джинс необычный бои гуфти гапо костюмой ки ҳама надора марамат дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунен 350 сомон мана бори беҳад хушрӯ мехоҳен чизе дошта бошен дигаро надошта бошан инами модела биёен бигиренда духтаро фасони бадай иш боша скромный стил бенигин беҳичи 300 сомон ана баъдан вишивка доруш ҳастай мана 350 сомон вишивка доруш размеро ҳастай ана бадне стилша бинен духтаро қа хушрӯчае ки марҳамат и то 60 мешава то 60 пуша ай стил метонен харидорӣ кунен и нархаш духтаро 550 сом буд ҳозир 400 сомон шида узорош бисёрай марамат чи узоре дар корайтона метавонен дархост кунен ҳозир бо ягон цветча нишон метиҳан биненда як борира биненда духтаро чӣ қадar светкои хушрӯ чӣ қадar узорои фасон ҳастай ана ваяш кожагишай металлика на нигоҳ кунен духтаро чӣ қадar бисёран аҷоиб хушрӯчаяй металликшам будай инаи дига модели кошам будай аҷоиб фасон ҳамаш хушрӯ необычный бисёриҳо чӣ хеле гуфтум мехоҳанд чизе дошта бошанд ки дигаро надошта бошанд пас биёен пеши фаришта необычный джинсакои фасони туркӣ овардагиай омада тамошо карда харидорӣ кунен и цвечамо дар ҳақиқат ҳамин цвечам хушрӯ хулас ин моделош 400 сом металлико чанд соман металлико 350 сомон анаи металликошон боша 350 сомон марҳамат биёен биёен бо пеш бинен духтаро духтарако магазини фариштара мепурсен ина марҳамат ҳамин ноҳум дарвозаи корвон ки омаден вориди дарвоза ки гаштен рияди магазинҳои шишагӣ биёен нами рост биёен духтаро магазини мелик шоп магазини рақами 6 ҳамқа фаришта борои новинкаи хушрӯ овардагиай баъд аксияҳои фасон сар додагиай ассалом нигоҳ кунен духтаро и киртора бинен ҳамаша бо ма ҷидогона навор мекунам мепартом шумо тамошо кунен и киртоҳо чанд сомаи турки 450 сомон турецки 350 сомони мана баъзеви киртабаринам мешава ки пушенша беҳад хушрӯйна костюмакои джинс двойкои фасон плаш хулас ҳама чи овардагиян киртои беҳад хушрӯ овардагиян марҳамат биёен бо айпеш як бор тамошо кунен боварӣ дорам ки модело шумода маъқул мешава нигоҳ кунен киртора мана баъзе чизое ҳаст ки аксия кардиян 150 сомона беҳад аксияҳои хуб рафтестай ина ҷинсора диден ина металликои фасон омадагиай ина ҳамара аксия кардагиян успед кунен хоҳишмандо биёен магазини фаришта расветкош ҳаст ҳатман ки омадед гӯен ки канали тридочинки да дидем омадем хулас страничкаи хичонам отметид мекунем бидроен тамошо кунен подписатсия кунен боварӣ дорам ки аз новинко аз аксияҳо нахоҳед қафо монд мана